салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Падари Месси барои пул шудан муқобили гузариши Лео ба барса шуд. Бернарду Силва варианти Б агар Месси ба дигар даста равад. Кансело омода аст ки шартнома бо барса бандад. Сабаби пештар харидорӣ накардани Кансело маълум шуд. Ҳамаи ин ва дигар хабару маълумотҳои ҷолиби дастаи Барселона имрӯз дар навори мо ҷойгир шудааст. Лутфан лайк зери навор гузошта тугмачаи обунашуданро зер кунед ва мо бошад оғоз мекунем. Барояд чинед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чун ҳар вақта хабарҳои муҳимро Жерар Ромеро таҳти назорати худ мегирад ва бо таҳлилу факту далел онро ба мухлисони Барселона мерасонад. Ромеро ки қаблан гузариши Мессиро ба Барса 80% мегуфт, дирӯз эълон кард ки баъди хабарҳои охир ин тахмин ба 60% поин фаромадааст. ба гуфтаи инсайдери маъруф, қисме аз оилаи Месси мегӯянд ки ӯ ба Барса бармегардад, вале падару бародари Лео ӯро маҷбур доранд ки дигар вариантҳоро дида барояд. ба назар чунин мерасад ки Хорхе Месси хусумати шахсиро муқобили Лапорта истифода бурда истодааст ва кор танҳо дар сурате орумтар мешавад ки агар Лапорта назди васоити ахбори омма узрхоҳӣ аз Мессию оилааш кунад. худи Месси ҳам нигарон аст ки барои чӣ Барса то ҳол оиди гузаришаш гуфтушунид нагузаронда истодааст. ҳамааш ба он сабаб аст ки Ла Лига дар баровардани қарори худ оиди нақшаи молиявии даста вақти зиёд гирифт. падари Месси барои фаҳмидани ҳолати Барса ҳатто ба Ла Лига муроҷиат кардааст. бояд қайд кард ки нишасти навбатӣ оиди нақшаи молиявии даста бо Ла Лига имрӯз баргузор мешавад ва давоми 24 соати баъдӣ Барса ҷавоби Ла Лигаро қабул мекунад. ҳама хабарҳо ба он ишора доранд ки Месси дар рӯзҳои наздик оиди ояндааш қарори ниҳоиро мебарорад. то ин дам Лео пешниҳоди дастаҳои Англия, Лигаи Арабистони Саудӣ ва дастаҳои MLS-ро гирифта буд. яке аз инсайдерон хабар медиҳад ки Интер Майами мехоҳад Мессиро ба даста ҷалб кунад ва баъд ҳамчун иҷора ба Барселона равон кунад. ин вариант ҳам хуб аст, вале гап сари он ки отаи Месси чӣ мегӯяд. дар он тараф гап сари пулҳои кайҳонӣ барои намояндаҳои Месси меравад. Бернарду Силва дар ҳайати Манчестер Сити ҳунари зебои худро ба намоиш гузошт ки яке аз сабабҳои роҳ ёфтани дастааш то ба марҳилаи финалии Лигаи Қаҳрамонҳо шуда буд. Барселона қаблан барои ҷалби Берналду ба ҳайаташ нақшаҳоро таърезӣ карда буд, вале айни ҳол ҳамагӣ мунтазири иҷоза додани Ла Лига ба нақшаи молиявӣ барои солҳои баъдӣ ҳастанд. барои роҳбарияти даста масъалаи баргардонидани Месси дар ҷои аввал аст. ин роҳат то хави дар ҳар нафасрозкуниаш қайд мекунад. баъди рафтани дӯстони наздики Месси аз ҳайати Барселона ба монанди Бускетс ва Алба, шояд ин гузариш ба ҷуз овозаҳо дигар чизи ҷиддие нашавад. Жерар Ромеро хабар медиҳад ки дар сурати амалӣ нашудани трансфери Месси, Барселона нақшаи дигари худро ба роҳ мемонад, яъне харидорӣ кардани Бернарду Силва. Барса бо Бернарду аз тобистони соли қабл дар алоқа аст, вале ин гузариш мушкил арзёбӣ мешавад. немҳимоятгари ҳамлавии португалӣ мавсими ҷорӣ таъсири калон ба муваффақияти дастааш расонидааст. Бернарду то ин дам 7 гол ва 7 партофти головар ба номаш муҳр задааст. тибқи маълумоти Трансфермарк, харидани Бернарду барои Барселона 50 миллион меғалтад. аз оғози соли ҷорӣ гузариши Кансело ба дастаи каталонии Барселона сархати расонаҳои хабарӣ гашта истодааст. гуфта мешуд ки худи Кансело бо сабаби забон як накардан бо сармураббии худ тарки Манчестер Сити кардан мехоҳад. ӯро ба Бавария ба ҳайси бозингари иҷоравӣ равон карданд, вале Кансело хоҳиши ба пуррагӣ ба дигар даста гузаштанро дорад. дар равзанаи трансфери зимистона низ инсайдерон хоҳиши ҷалби ҳимоятгарро аз ҷониби Барса қайд карда буданд, вале ба расмият мо чизеро шоҳид нагашта будем. сармураббии дастаи Барселона дар интервюи худ ҳақиқатро дар ин бора гуфт. биёед ба суханони Хави нигарем. мо Жоау Канселоро моҳи январ гирифтан мехостем. ба мо пешниҳод шуда буд ва даста ӯро қабул кард. дар охири қисса ҳамин хел шуд ки мо фаҳмидем ки Манчестер Сити розӣ нест ки Кансело ба Барселона пайваст шавад. агар танҳо ба суханони Хави аҳамият диҳем, ба назар чунин мерасад ки Сити душманӣ ба Барса дорад, вале ин тавр нест.
гапсари он аст ки барселона дар шароите нест ки Канселоро ба пуррагӣ харидорӣ кунад. каталониҳо мехоҳанд ки барои муддате ҳамчун бозингари иҷоравӣ жоаоро ба ҳайат ҷалб кунанд. ин вариант ба ҷониби манчестер писанд нест, чунки шаҳриён мехоҳанд аз трансфери Кансело фоида ба даст оранд. муносибати худи агенти футболбоз метавонад ӯро шомили барса намояд, вале дар миён дастаи лондонии арсенал ҳам ворид шуда истодааст. Кансело худ розӣ буд ки бо коҳиш додани маошаш дар барса баромад кунад, вале ҳам ӯ ва ҳам агенташ гӯш кардан ба пешниҳоди арсеналро бартар медонанд. ба фикри шумо то куҷо Кансело метавонад ба даста кӯмак расонад? фикри худро дар комментария нависед ва мунтазири навори ҷадид бимонед.